як ба як бо шумоён ҳастем ва як ба як овозмоӣ кале судан Нозимҷон Юсуфзод ва Низомҷон Азимов. Байни онҳо ман калимаҳоро нишона намефаҳмонам, намефаҳмонам, танҳо нишон медиҳам. Низомҷон омода ҳастед? Бале. Акои Нозимҷон чӣ? Тайёр. Муназими овоз садоро баланд бикунед ва мефаҳмем. Намефаҳмед? Намефаҳмам? Не. Каме баландтар мекунед. Чо кунам? Маъмури Вализод. Маъмури Вализод? Шунавидаи содаед? Не, фаҳмдосия. Фаҳмидосид? Ҷамшедако. Ҷамшидко? Худаш маълум. Хай маъле шу. Як пиёла. Калапочак? Ҳапа тайёр калапочак. 3 дақиқа вақт, 10 калима. Вақт рафт. 8:12. 8:12. 8:12. 8:12. Карми ту. Худат кар. Карми ту. Карми ту. Осон. Бисёр авқат. Дидеди? Я? Хоби ширин. Хоби ширин. Хоби ширин. Ав. Меҳмони дур. Меҳмоно рафт. Меҳмони дур. Дур. Меҳмони дур. Ана. Кофтагар. Кофтагар. Ресторан. Не, кофтагар. Кофтагар. Ёвгир. Э? Ёвгир. Ёвгир. Ана. Гапуко. Кеме. Братной. Не, гапуко. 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 Ана. Кеме. Вай намурам. Вай намурам. Хайба мурам. Ман надонам. Вай намурам. Вай намурам. Вай намурам. Маро бубахш. Марҳамат. Маро бубахш. Маро бубах. Модар. Илтимос напус. Илтимос набиё. Напус. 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 Напурс. Илтимос напурс. Тамом. Аҷиб. 1 дақиқа изофатар. Аз 2 дақиқа камтар дарёфт кардед. Бинавад калимаҳо осон. Барои чӣ осон буд? Аз роли бароед Низомҷон. Габдес гӯед. Габес. Кафтар паста кунам. Ҳашту 12. Куҷо 12 чӣ фаҳмидед шумо? 8:12 будам. Наход аз Не, маълум буд. як бор ман баланд кунед муназими овоз. Ман ҳеҷ боварӣ намудост ки Низомҷон дарёфт кард. Наушник кардам. Наушник кеси. Камтар басар кунед. Камтар басар кунед. Раҷандис. Абе. Шикам гушна. Ишкам гушна. Абе. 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 Куртоп. Куртоп. Кушдоман. Куртоп. Куртоп. Намешунавӣ. Намешунавӣ. Хуб, дар намешунавӣ. Лекин нағз мефаҳмед шумо. Бале, Нозимако хуб мефаҳмам. Аҷоиб. Хуб, барномаи мо ба охир расид. Ман балиси гунго кор кардам. Кӣ шуда? Фаҳмонак шуда. Укол намекардед? Хуб, ҳамаш нормал, я? Бале. ҳамаш хуб аст. Ман чун ба ислои русӣ камтар гап зада истодам. Барномаи як ба як аст. Бисёрам зуд тамом шуд қисми дуюми бозие ки дар он ҷо бояд мефаҳмонанд акои Нозими Юсуфзод ва аҷоибияш дар он аст ки дарёфт кардан зуд худи Низомҷон Азимов. Ва куртачакан шуд, як пиёла шуд ва биёд як бори дигар як таронаҳои бисёрам хуби Низомҷон Азимов ва монанди модар бисёрам таронаи шуморо меписандам ва ҳамагон нест медонам. Барои модарон, барои шумоён азизон ки мо бисёр шуморо дӯст медорем ва эҳтиром мекунем ва инчунин падарон, агар ки падар намебуданд модарон албатта мо аз куҷо? Барои ҳамин падарон ба шумо сар хам фурд оварда ташаккур мегӯем ва модаронро дӯст медорем, эҳтиром мекунем. ҳамеша сарбаланду некунон бошед ва таронаҳои навбатӣ ки аз Низомҷон Азимов аст барои модарон аст. Бо мо бошед. Пас аз якчанд лаҳза боз бармегардем ба барномаи Як ба як. Як ба як. як ба як.